ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои наву нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон ҳар хел нархҳо. агар шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон хонаи иҷора, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Панҷ, аз территорияи Рашт, аз шаҳри Душанбе, аз Ҳисор, шаҳри Бухта, Рӯдакӣ, Фархор ва аз территорияи Хуҷандам ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо аз куҷо хона дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 141 сомону 50 дирам. наворасаноги маромад рафтем. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки авиакассаи Осон авио ҳастад ки беҳтарин билетҳои арзон доранд. нархҳои билетҳои ино 3000 рубл, айдига компания айдига авиакассаҳо гарантикати фарқ дорад. билетҳо ба ҳамаи самтҳо ҳастанд. нархҳои арзон ҳастанд ки як бародари тоҷик худамон авиакассаи худаш ҳастад ки нархҳои арзон. билети шумо дар 9 дақиқа тайёр мешавад. рақамҳои WhatsApp ҳастанд. шахсоне ки аз номи канали мо гап мезананд бо скидка дорад. нархи арзон авиакассаи Осон авио. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Байнал, пеши мактаб Садиқ, мағоза, масҷид, балниса, ҷамоат ҳамаш дар пешаш. 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаи калон кардагӣ ҳастанд. якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, тамоми набуди дарахтони мевадиҳанда, гирдаш полни худ маҳкам. дуруни хонаҳо ҳар як кадомашон ремонтҳои замонавӣ дорад. инчунин ду намуд мегӯяд, ду намуд об дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. боз барои чанд дар дига хона, яъне ки фундаментам рехтагӣ дорад. барои чанд дар дига фундаменти холӣ дорад ва 3 дар дига хонаи калон. дӯстони азиз, об ва свет мегӯяд пазития наста. ҳуҷҷатҳош 100%. тамоми намуд дарахтони мевадиҳанда ҳастанд. пешида мақсад ки мактаб Садиқ, мағоза, масҷид, балниса ва ҷамоат дар пеши хона ҳамагӣ 100 метр роҳ ҳастад, яъне ки пеши хона дастад. нархи хона мегӯяд обши мегӯяд $75,000 ҳастад. бо арзон мешавад $75,000 ҳастад ки боз муомилаи хуб дорад. агар ягон мошинои қиматам бошад, ба мошинои қимати созам вариантҳои алиши дорад. метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. дута рақам ҳастад ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. метавонед ки маълумотҳои пурраша гири хона бо тамоми санаташ ҳамаш ремонт дорад. хона обшим тайёр ҳастад. дута рақами мегафон ҳастад ки 24 соат кор мекунад. вариантҳои алиши ба мошин дошта бошед маромад пешкаш кунед. кадоме ки сумкате мегирад бо аз $75,000 мегӯяд боз муомила мекунем. маромад шумо занг заред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рашт, пеши коллеҷи тиббӣ гуфтагӣ ҳастад, яъне ки институти ғармда. хона дар ноҳияи Рашт, обшим ғармда, пеши коллеҷи тиббӣ, яъне институтшта пеши ғармда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет дорад. ҳоҷатхона дурушта баня дорад, яъне ки ҳоҷатхонаи занона аделна ва ҳоҷатхонаи мардона аделни. боз кухни дута ҳастад. бо ҳастад кухни мақсад ки қатъи калодисо шинондагӣ ҳастад, яъне ки бо шароити замона. ванна кухни бо аделни дорад. боз шланги 32 метра барои овзанӣ, барои ҳар хел чизо. гирди хона полни худ маҳкам ҳастад. дӯстони азиз, яъне ки коллеҷи тиббӣ мегӯяд институт пеши ҳамин хона даст, яъне ки ғармда. ҳамаи мақсад чизои лозимӣ дар наздикӣ шаҳр. ду тарафи хона мегӯяд, аз ду тараф роҳ ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳастад. хай бо маълумотҳои бештари хонара бо аз худашон мегирен. нархи хона мегӯяд $38,000 ҳастад. боз муомила мекунад. дӯстони азиз, яъне муомилаи хуб доштад. якум рақамошон 918 рақамҳои тоҷикистон ҳастад кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ҳастад ки инашам кор мекунад. обшин проектҳои хона мегӯяд 9 метр ҳастад. паҳмиш мегӯяд дарозиш кати, яъне проекти хона 9 ба 14 обшин дарозиш 14 метр. хонаҳо бениҳоят дарошон калон ҳастад. ҳар як кадоми хонаҳо ремонтҳои замонавӣ дорад. бо хай маълумот чагирем, хона нархаш арзон ҳастад. $38,000 ҳастад. бо арзон мекунад, маромад занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар сентри ноҳияи Панҷда.
хона қарор дорад дар центри Панҷ пеши мақсад ки поликлиника, гимназия, мактаби як балниса ҳамаш дар пеши Садиқ ҳамачи обши пеш дар ҷои беҳтарин. Сотиқи хонара нагуфтем, сотиқша мега тариқи телефон худамо мефаҳмонем ва қариб ки ду дар хона зиёд дорад ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни отдельни. Хона бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст, об ва свет дорад. Дар пеши хона ҳаст дӯстони азиз, яъне ки мактаб, литсей, гимназия, поликлиника, бозор, балниса, Садиқ, мағозаҳо ҳамагӣ то ҳамаи ҷои асосира ҳамагӣ 5 минут пиёда роҳ аст. Ҷош ҷои беҳтарин аст. Веран отдельни ҳаст, подвал дорад, ҳаст анҷомхона, подвали 5 метра, анҷомхонамаш отдельни. ина видео шумо метавонед тамошо кунед, ҳам суратош аст. Хона бо тамоми санаташ ремонтҳои замонавӣ дорад, об ва светчам ҳаст. хоб нархи хона мега 330 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. 330 000 сомонӣ бо муомилаи хуб дорад. илтимос мега ай соатои 11 мега то соатои мақсад ки 12 шаба занг занем, мақсад ки зиёд не, ай 11 рӯзона то 12 шаба. Дигар вақт мега нороҳат накунед, чунки одами коргаре мега мақсад ки намеша. рақамошон аст кор мекунам, метавонед ки бештар маълумоташа аз рақамо поёмода гиред. Марама дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозии хуберо ба шумо тавсия метавонем, ки компания яка ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабулима ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восей, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. Агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад, ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ки аз ҷонаи хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка ёқуб. Марамат ба шумо тавсия метавонам, албатта нависе бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем гуфтагааст, назди бозори Деҳқонда. дӯстони азиз, маълумотша бо мегирем, яъне квартира мегад бо 24 фурӯхта мешавад, ки қисмша мега метием бо чизи чораш. духонага квартира аст ки дар чорум ошона аст, 30 квадрат мега соҳибшане ки духонага будай 30 квадрат. намедонам ки мисол ами ровна квадрат ё ки не, духонага навистай маълумотша. об ва свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня рӯпарӯи мақсад ки мағозаи Самира гуфтагӣ аст. дӯстон доми чорошона аст, яъне бохай маълумотҳои пурраша мегиред. нархи квартира мега 280 тай. бохай қатишон занг занед, суҳбат кунед. территорияи Гипразем назди бозори Деҳқонда лаби роҳда мега. дӯстон азиз, хай мақсад бо аниқада гиред. агар шумо дар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, мошин, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромат сурат маълумотшо мо реклама мекунем. ва аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, нависед дар комментария. мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо як лайки бепула фаромӯш накунед. гузорем ва агар имконият бошад, навори моро дар дигар сайтотон силкаша падилсаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Булбулчашма гуфтагӣ аст, Соҳибуш. ҳамин хонаро мо як бор дигам реклама кардем, не ки нарх навош тоғри нагирифта, ака нафурӯхташа. мақсад ки хона нархш арзон дар шаҳри Ҳисор деҳаи Булбулчашма. 8 сотиқ замин аст ба дорон ки 4та хонача кардагӣ аст. хона хай коробка аст, дар тиреза дорад, не ки камтар ремонтталаб аст. нархи хона мегӯяд 90 000 сомонӣ аст. боз муомила мекунем ё ки ба ягон мошинои Opel Sedan ё ки Opel хичбек алиш мешавад. яъне болиш уша сумете шкатур кардагӣ мегӯяд дар тирезаҳо пластикӣ часпондагӣ аст. мошинои Sedan ё ки хичбек алиш ё ки ба сум 90 бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои Вавилон Тоҷикистон аст. шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои пурраша аз рақамошон гиред. дӯстон азиз, ва навори моро то охираш тамошо кунед. бо хонаҳои арзонам аст ва квартираам аз дигар территория. фақат лайко разани навора падлисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур тарафи 9 километр канечкаи маршрути 15.
дӯстони азиз, сехонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад, 56 квадрати метре. бо об свеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. Хайр ремонтҳои замонавӣ. Сехонага дар якум ошина, доми се ошина, 56 квадрат, ҳамаш қоидавӣ аст. Хайр маълумотҳои пурра ва айниқша бо як бор дига худатон гирен. нархи квартира мега 320 000 сомонӣ аст. бо савдо аз назди квартира дорад. 320 бо савдо да рақамошон аст. мегафон кор мекунад, метавонен маълумотҳои пурраша гирен. мо фақат кормон реклама кардан аст. агар шумо дар охир рекламаҳои замин, хона, квартира чизе ки боша марҳамат барои фурӯхтан роӣ кунем, мо реклама мекунем. навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. ҷамоати Гулшан гуфтага аст, кӯчаи Бобо Сафар, яъне Бобо Сафол, ҳамин хел маълумот. 10 сотиқ замин масоҳат замин дорад ки ду дархонаи коробкаи баррак дорад. Гирдванаш бо девор маҳкам аст ва об ва свет мега аниқ дорад. об свет мега дорад. 10 сотиқ замин, дута хона, якта ҳамом, якта барраки ҳуҷҷатхонашам ҳамшаи обшин временка дорад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дӯстони азиз, нархаш 56 000 сомонӣ. ҷамъане ки ноҳияи Фархор, ҷамоати Гулшан, кӯчаи Бобо Сафол. рақамошон мегафон аст. шахсоне ки мехарем бо занг занем, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. фақат ба хотире ки мо хонаҳои арзон шумо да мемонем, ҳамин лайки бе пул аз занен, навора дар киҷо метавонед силкаша полисияш кунем. мо хонаҳои арзон бо мемонем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бохта, пеши бозори Ҳоҷи Шариф да. духонага квартира аст ки сехонагаш кардаган, яъне ки кухнишам мегад квартира кардаган аст, сехонагаш кардаган. дар якум ошина қарор дорад, 80 квадрати метр. подвал аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни пеши бозор мегад. мақсад ҳуҷҷатҳои хонаам 100% аст ва срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо муомила дорад. доми чанд ошина буданша нагуфтед. дӯстони азиз, хайр маълумотҳои пурраша мегиред. духонага, сехонага кардаган, кухниша якум ошина 80 квадрат аст. рақамошон мегафон аст. шахсоне агар нафаҳмида бошем, бо занг занем, маълумотҳои пурраша аз рақамошон гирем. аз кадом шаҳр, ноҳия, деҳа, қишлоқ мақсад ба шумо хона, замин, чизе ки лозимае, дар таги комментария нависед. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ аст ки дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсия аст ки пеши мағозаи ресторани Табассум, обшим территорияи мияскабинат да, пеши бозорчаш да. ҳамагӣ 1 сотиқ замин аст ки замини майдак аст. ду дархона дорад ки хонаҳои мақсад ки средни ремонт аст, шӯравӣ, яъне ки ремонтҳои средни. як чойлоби ангул дорад, пеши хона навеса ва ду дар дигар хона, якта ҳоҷатхона, баня, кухни. территорияи Душанбе, обшим Фирдавсӣ, пеши мияскабинат, обшим 3 дархона дорад, яъне ки хона мегад мақсад ки дурношо калон аст, қатъи веранташ ва дигар чорлаби роҳда наздик аст. мияскабинат, ҳамаи намуд транспорт пеши хона мегзара, мағоза, поғоза, ресторан ва чи дар пешаш аст. хоб, нархи хона мегад 250 000 сомонӣ аст. боз ягон сум муомила мешавад ва рақамошон аст Вавилон. 250 000 сомонӣ. бо хай харидор бошем, бо занг занем, маълумотҳои пурра ва айниқша аз рақамошон гирем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Сампар гуфтага аст. соҳибшаҳри Ваҳдат, деҳаи Сампар. 6 сотиқ замин аст ки як тарафи хона маҳкам аст. гирдванаш да одамо зиндагиро. нархи замин мега 30 000 сомонӣ. хай бо маълумотҳои пурра аниқша мегирен. 6 сотиқ замин, 30 000 сомонӣ, территорияи Ваҳдат, деҳаи Сампар. хоб, рақамошон аст. мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем, бо занг занем, маълумотҳои пурра аниқша бо худатон гирем. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ашт, яъне ки ноҳияи Ашт, ҷамоати Бахмал. 6 сотиқ замин аст ки якта временка, боз қатъи як камаз шамхе қум шаймхе чӯ дорад, обшим як камаз дига қум шебен дорад. хоб, ҳуҷҷатҳош мега замин аз 100% аст. мешавад ки ба ягон Opel Caravanам алиш кунем. 6 сотиқ замин временка ва шебен санг дорад. нархш мега 28 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. аз территорияи Ашт, ҷамоати Бахмал. 28 000 сомонӣ бостай муомила дорад. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем, бо занг занем, маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео